ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем. Хонаҳои арзон, заминҳо ва квартираҳо аз таи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бохтар, Ҳисор, Ваҳдат, Қурған, Хуҷамбодар ва квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, ҳамин тарафҳо заминҳом ҳастаем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор ҳастаем. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо дар охали хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан ки бошад, сурат маълумот чорӣ кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. дӯстони азиз, навора сар мекунед, лайкотона гузоред. марҳамат, рафтем. якам хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар маҳаллаи Уртабуз гуфтагӣ ҳастад, пеши мактаби Калона Бадроне, ки сентр мешавад, райони шуда қарор дорад. ҷои ободия шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, пеши мактаби Калон, бениҳоят ҷои хубдае. хонаи дуошина ҳастад Бадро, ки ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсул дорад, 6 дар хона кардагиае. дар якум ошина 3 дар хона ҳастад, ошхона, баня, кухни дурушда ва маналити дуюм ошина рехтагӣ ҳастад. метавонед ки дуюм ошинашам кунед. агар савдо тоғри гирам мегӯяд, мисол муомилаи соз кунанд, боз ҳастад 20 000 дига ғишти пухта ҳастад, вайашам метиҳанд барои дуюм ошина давом додан. дар инҷа мегӯяд обсвед ҳаста, мегӯяд гирдашда одамо зиндагӣ дорам, боз 20 000 дига ғишти пухта ҳастад, ки вайашам метиҳанд хатишо бо нархи 200 000 сомонӣ. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%, кадоме ки мехарам мегӯяд дастроши сум дар кора арзон кардан метавонед. дар рақамҳои мегафони Тоҷикистон ва мегафони дигаришам ҳардушо Тоҷикистон ҳастанд, ки бадром дар дигаришам WhatsApp пайваст доранд. номери 64 WhatsApp пайваст доранд. марҳамат, ё дар WhatsApp шумо нависед, ё ки занг зани қайтон муомила мекунанд. ҳамагӣ 6 сотиқ замин, 6 дар хона, обсвечамата, дуруни хона, ошхона, баня, кухни, боз 20 000 дига ғишти пухта катӣ. дӯстон азиз, ин хона проектҳои нав ҳастад, ки проектҳои дуошина ҳастад, проектҳои хуб ҳастад, ки нави замонавӣ. марҳамат, хайбо дига маълумоти пурраша аз соҳибашон занг зада пурсен. шумо дам агар ҳамхар рекламаҳои хонаҳо, квартираҳо, заминҳо, мошинҳо, чизе ки барои фурӯхтан ки бошад, марҳамат, сурат маълумот ҷорӣ кунед, мо фурӯшта рекламада мегузорем. дуюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фарход, дар ҷамоати деҳқонарӣ гуфтагӣ ҳастад, кӯчаи Арча. ноҳияи Фарход, ҷамоати деҳқонарӣ, кӯчаи Арча, ки ҷоша ки нафаҳмидед, аз соҳибашон пурсида мегирем. ҳамагӣ 30 сотиқ замин ҳастад, ки 5 дар хона кардагӣ тайёрае, ки якта калидори ошхона, баня, кухни ҳастад. бадрон боз аз ҳисоби ватхоз мегӯяд, замин дорам мегӯяд, ваяшам ки истифода бурда мешавад. боз 4 та дига дари дига мегӯяд дар хона мегӯяд. бадрон боз 3 дари дига хонада фундаменташ бо ошхона, баня рехтагӣ ҳастад. бадрон обшум 30 сотиқ замин, 5 дар хона, боз 4 дари дига дар и параш ҳастад, 4 дари дига барои хона, боз 3 дари дига фундамент рехтагӣ тайёр. бадрон ҷош ҷои бениҳоят хуба, бо хатиш як кама санг ҳастад. обсвет главни ҳастад, ошхона, баня, кухни, хонаҳои навсох, шкатур, монтаж ҳамаш кардагӣ ҳастад. хоб дастрошам мегӯяд фурӯхтан мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ. бародарон бо арзонтарам мешавад. ина рақамҳои Тоҷикистони мегафоншон ва рақамҳои Россияшон ҳам ҳастад. инашам кор мекунад. одамоне ки наличие мегиранд мегӯяд бо арзонтарам мекунем, ҳуҷҷатамаш 100%. марҳамат, дӯстони азиз, дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирен. обшин 30 сотиқ замин ҳастад, ки бениҳоят замини кушод барои чанд оила, хонаҳои навсохт. марҳамат, занг занед, бо қадр арзон мекунанд, ҳамаша фаҳмода метиҳанд. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ ҳастад, поёни корвон, маҳаллаи Гулбутар, назди Бузургча. соҳибшон ҳам хел гуфтааст, дигар маълумотша мегирем. ҳамагӣ 2 сотиқ замин дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае, ки якта калидор, баня, ошхона, ҳамомам дорад мегӯяд соҳибшон. яъне ки баня, ошхона мегӯяд, ҳамом дорад мегӯяд, ҳамаи шароитош ҳастанд. 3 дар хона. бадрон хонаи ки ремонташ хай сода барои зиндагӣ мешавад, дастрошам мегӯяд мефурӯшад бо нархи 260 000 сомонӣ. бо одамоне ки наличие мегиранд мегӯяд арзонам мешавад. обсвеча пасияни ҳастад,
лаби роҳ мегӯяд ва бозор, мактаб, ҳамин хел чизҳо дар наздикиш ҳастанд. ина рақамҳошон кор мекунад. Маърамат дӯстони азиз, дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон мегирем. дӯстони азиз, нотакрор нашавад ки мисол ногуфта намонад ки агар ки шумо дар ҳамхарии хонаҳо бошад, квартираи, заминаи, мошина, чизе ки барои реклама дошта бошад, шумо сурат маълумот ҷоре кунед, ҳамин хел фурӯшта мегузорем. хоҳиш мекунам лайкотонро фаромӯш накунед ва навора позитсияш кунед. чорум квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрӯ инашам аста аз терратура Душанбе аста ки дар райони Гипразем лаби роҳ дар мега соҳибшо пеши мактаб. духонага квартираи бадрон ки дар 9 мошина қарор дорад, 61 квадрати метре хоҳен се хонага мекунем. бо обсои таъминасия, ошхона, баня, кухня, тервиз, ремонтҳои замонавӣ, ҳамаи шароитош муҳайё астанд. назди мағоза, мактаби калон, ҳамин хел чиро дар наздикиша мегӯяд, лаби роҳ ҳамаи самт машрут дорад. маълумотҳои пурра ва нақташа тариқи телефон дӯстони азиз худатон мегирем. нархи квартира мегӯяд 290 000 сомонӣ аст, бо арзонтар ҳам мешавад мегӯяд, тоқа суми холӣ дар кора мегӯяд алиш намешавад. ина рақамҳошон рақамҳои мегафон аст, кор мекунад. кадоми шумо агар харидоре ки бошед, аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотҳои пурраша дӯстони азиз мегирем. хоҳиш мекунам лайкотонро гузорем ва навори мо дар ватсап имотон падилсаш кунем. панҷум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар терратура Душанбе дар Чорбоғ гуфтага аст. аймост мега то хонаро ҳамагӣ 3 километр роҳ аст. шаҳри Душанбе дар Чорбоғ, аймост 3 километр поён. ҳамагӣ баъдрон 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дудар хона кардагӣ тайёра ки хонаҳои ремонтош хай средния мешавад. обшим 4 сотиқ замин, дудар хона, як ошхона, баня, кухня дорад. хоҳем мисол ҷои бо хонакунӣ дорад, метавонем ки айсар хона карда гирем. дастарошро мегӯяд мефурӯшад бо нархи 100 000 сомонӣ. баъдрон боз арзона мешавад. 100 000 сомонӣ ки хонаи арзон хай айшар хела берунтар аст. хоҳем мисол бо ҳамерам арзон карда метиҳанд. ина рақамҳои телефоншон аст, мегафон кор мекунад. маърамат дигар маълумотҳои пурраша гирем. талҳо суми холӣ мегӯяд алиш намешавад, фақат суми холӣ арзон мекунад мегӯяд соҳибшон. маърамат дар рақами мегафоншон занг зада пурра маълумотҳои садфоизаша худатон гиред. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрӯ инашам аз терратура Душанбе аст. Сайбадрон дар пойтахт дар Маяков гуфтагӣ аст соҳибшон. якхонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад, 32 квадрати метр. доми 4 ошинаи кирпичнаи баъдрон якхонага квартира дар 4 мошина 32 квадрати метр. бо обсои таъмин аст, ошхона, баня, кухня, тервиз ҳамааш дорад. баъдрон лаби роҳ дар мега бениҳоят ҷои хуба мега соҳибшон. обсвет мега галауни мега пастяни дорад мега дастрошна фурӯхта мешавад мега бо нархи 325 000 сомонӣ. бо баъзе чош мега метия мега хай худатон бо аниқ карда гирен. квартира мега ҷои зура мега нархаш арзанда мега омада бинед мега ба худатон мега хулоса мекунед. бениҳоят мега ҷои хуба бо нархи 325 000 сомонӣ. дӯстони азиз, хай барои чи арзон аст ки қимат инаша худатон хулоса кунед. барое ки бо баъзе чош метиянд, бо як бор дига занг зада пурсед. лайкора занед ва навори моро дар ватсап имотон падилсаш кунед. чӣ хонаи квартирае ки мехаред дар комментира пурра карда нависед. мо ҳамон квартира ва хонаҳои гуфтагии шуморо аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда видео карда пешкаштон мекунем. маърамат то охираш тамоша лайкора занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрӯ ҳаста аз терратураи шаҳри Бохтар аста ки дар шаҳраки Левакар, яъне ки номи пешинаш ноҳияи Сарбанд дар кӯчаи Борбад 2 қарор дорад мега соҳибшон. кӯчаи Борбад 2А. баъдрон 4хонага квартира аста ки дар 4 мошина қарор дорад, 110 квадрати метр. бо обсои таъмин аст, ошхона, баня, кухня, балкони калон ва ремонти хона мегӯяд хай средия мегӯяд як ремонт мекунад мега соҳибшон. лаби роҳ да мактаб, мағоза наздикиш да, яъне шаҳраки Левака, ноҳияи Сарбанд, лаби роҳ 4хонага 4 мошина домои панелӣ 110 квадрати метр. хоб дастрошро мегӯяд мефурӯшад мегӯяд бо нархи 190 000 сомонӣ. бо арзонтар ҳам мешавад мегӯяд срошна сум дар кура.
одамоне ки наличи сумкате мегирам мега бо арзонтар мекунем ина омада бинем мега муомила мекунем ете мегад тоқа суми холӣ рақамошон мегафон дӯстони азиз маромад занг занем. шумо дам агарам хали квартираҳои фурӯшии арзонака мисол қимата ё ки заминаи хонаҳа чизе ки мошинам набошад маромад сурат маълумот ҷорӣ кунем фурӯштам мегузорем. дар имрӯза навод бародарон ҳамин қадар хона буд ки пешкашно кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.